духтаракҳои аҳли гурӯҳ, мо ҳозир якҷоя бо шумо ҳами киртада пешашда парпарак медузем. Парпараке ки ҳозир ай боло мебия ку парпараки тайёршам ҳастай, бо мо худмон ҳозир ай гипёри подсвети худаш подсвети глакош парпарак тайёр мекунем. Китфи мо тайёрш ҳаштай 6 сантиметр монда хат мекашем, байни ману хел меёвем аввал. Баъд мувофиқи дилтона кашем. Мешавад ки чоркунҷаам мекунам, бисёр вақт ман хел чоркунҷаам мекунам. Мани хел дарозаак меша гирдак. Ҳозир ай мо то манинҷара ранги аввали мебия. Як тарафша ки хат кашидем, дим тарафша дар болои ӯ тараф монда ира копировать карда мегузаронем. Дарои аҳли гурӯҳ и тарафда копировать кардем мондем. Манами байнаш чанд қаи кишмода маъқуле. Бояд камтар байни сина бия. Анака ай гипюр парпарак тайёр мекунем. Парпарака як қавата не, ду қавата карда тайёр мекунем. Утю карда размераш чанде ки хоҳем 4 сантиметр 5 утю карда ҷинҷак. Таракҳои аҳли гурӯҳ манам хели гирбишини однотонный подсвети глакош ровно 10 сантиметр гирифтам. Ҳозир ира ман ду қада карда утюг мекунам. Я строчка мерам ай болош барои на ҷинҷак карданаш. Баъде ки строчкара ки рафтем духтаро чени пешак тайёрш мекунем. Бо як борга строчка мерем, лавоша аверлок мезанем ки дига наҷанба. Духтарои аҳли гурӯҳ тайёр мекунем манам хели парпарак. Агар ки риштаи падхадяши яхела дошта бошед, лавакшахш аввал пешаки аверлок занен, баъд строчка занем. Мешавад ки анами хел ай болои строчкатон будузен, ҳам и тараф парпарак, ҳам ай тараф. Баъд болошда ягон чарамҷашда нигина мекунем. Ягон хел придумат мекунем да рай нигинаем хел мечинем. Анака ҳозир ман ира чӣ хеле мекунам. Ман ира ҳозир духтум чинчиакоша тоғрӣ мекунам. Баъд ай болош ҳозир як строчкаега мерам ки ҳар тараф наҷанба. Баъд аверлок мезанам. Баъд ман ай хел мемонам медузам. Ай тарафи исм монда, дар рости хат монда, ай тараф строчка мерам, я ай тараф мемона. Ман хел строчка мерам ай болош. Баъд ира гардиш мекунем тарафи иса. Ман хел то мехӯра. Лав ба лави чимчимак бо як строчкаи бори когда ҳами лаваки айсини берун ки дига и тараф нарава, қолав гира иста лави ҳами қатӣ бо анум хел сборка карда меравем. Ана дар бозориҳо тайёраи худаш анам хел мондаги тайёра лави анами тарафаш нигинав ҳарчи дора хушрӯакае. Рости гап ман наёфтам, барои ин қадр худам парпарака тайёр кардастам. Манам хеле бояд тайёр шава. Се кунҷа мебия. Духтарои аҳли гурӯҳ парпарак тайёр шид. Тарзи парпарака тайёр карданаш манами қа корай. Анака ҳозир гарлавина часпонда боқӣ монда ҷоша тоғрӣ мекунему киртара тайёр мекунем. Баъд бо духтаро дар манекен ман шумода нишон медиҳам. Духтаракҳои аҳли гурӯҳ бо як чиз дигаша фаҳмонам ки вақти духтанда шумо ба азоб накашед, надонем ки баъд ҳамҷа чӣ хел духтан дар кора вақти остина баровардан китфора заданда. Ман вақте ки гарлавинаша часпондам парпарака манами қаша надухтам. Оли вақте ки ман китфаки мезанам бо остина мечаспонам, и бояд ай болои дарз бояд ана хел бояд биёяд. Агар ёз часпидагӣ меомад, мақсад ай мо туғри намеомад, остин китфашам калони бад мешид. Барои ин қадр духтаро бо диққат нигоҳ кунед. Манам хеле духтумша. Маним қаи парпарака аввалша надухтума, и ҷойги дарзам буд дуромада дорин дарз. Вақте китфаки чер мекунем чандай, боқӣ мондаша мебурорем, дигариш да дарз медора, баи ай болои дарз мебия. Нуки ҳамия баъд дасти қатӣ кам кам медузем, маҳкамш мекунем. Ана духтаракҳои аҳли гурӯҳ киртаи мо ҳам тайёр шид. Парпаракш обманка. Мешавад ки ҳамҷарам хел секунҷа бурида мера часпонем.
Маруси гапно брида, можно и даже кандайраба гирифтан. Остинушам парпарак дора. Манам хел. Мана остинушам не чихе партуфтех шумиста. Вутичка релефни духтаро. Як тай видео, ду видео пешае, анми киртара, имин анами киртада, ма релефни вутичкаша нишон додагим. Чихе релефнира чен мекина нигоҳ кунед. Ай баланди манам ҷа сарштеге. Баъд духтаро трапеция. Трапеция и миёнша дуровардем, трапеция кардем. Поёнша. Поёнаш двойной парпарак дора. Ростика парпараки болонгиша камтар дарозтар кардем, можно и калтатар кардан мана хел. Манам хел кирта тайёрш омад. И складка нест духтаро ҷинҷак кардагим, баъд учукш кардагим, худашам хел хича партофт. бо ягон ҷош нофаҳмоӣ бошад духтаро дар комментария нависонед.